салому алайкум дӯстони азиз, боз як хонаи фурӯшӣ дар маркази ноҳияи ҷалолиддин балхи Калхозобод. Маркази ноҳия мешавад бозори баҳор аст дӯстони азиз, ситафор чорраҳа бара тарафҳои такси Гулистон Тоширобод. Ист бошад дӯстони азиз, заправкаи Баҳор оил. аз тарафи Қумсангир 5 омада мегирем дӯстони азиз, ростаки рай Гулистон Тоширобод меравад. Хулас хонамон дар ҳамин дом қарор дорад. 7 мошина ҳозир мерем ба шумо ҳама шароитоша нишон медиҳем дӯстони азиз. Ба дараҷаи олӣ ҳама шароитош ҳаст 100% дӯстони азиз. Аз қафо падез дорад, аз қафо падез ҳозир мебуроем, лифтош аст, лифт қатӣ мебуроем, ҳамаша нишон медиҳем шумо. Дӯстони азиз, ҳамхел омадин. Дар ин пара падезумон аст. Хонамон 7 ошона дӯстони азиз. Ин дом 8 ошонаги бошад. ҳозир лифт қатӣ мебуроем, нишон медиҳем. Медуроем дӯстони азиз, ҳар як хона дар мақоми чипо аст. Лифт қатӣ мебуроем боло. Дӯстони азиз, 7 ошона мебуроем. Биё. Не, шер бачаҳо 7 ошона мебуроем. Пиёда бурой намешава? Не. Ҳа? Чима? 7 этаж лестница қатӣ буромада метавонем, бо инҷа лифт аст. Ина калидора тамошо кунед дӯстони азиз. Калидор хонамон аз дасти чап мешавад. Хона ба дараҷаи олӣ тайёр аст дӯстони азиз. Тамошо кунед. Тамоми шароитош ҳаст. 75 квадрат дӯстони азиз. Тамошо кунед. Як соҳиби хона 5 моҳ ёки 6 моҳ зиндагӣ кардагӣ сум дар кор шиста барои ҳамон фурӯхта истода дӯстони азиз. Ҳаммом мешавад, хоҷатхона дӯстони азиз. Инҷа кухни, спальни ва инҷа зал мешавад. Аз зал сар мекунем дӯстони азиз. Ремонтро тамошо кунед. Ҳама дарош якхел мондагӣ. Тамошо кунед. Ина зал. Зала тамошо кунед дӯстони азиз. Ремонта просто ба хотири инсон азиз. Чӣ хел ромад аст дӯстони азиз. Ипара ина тиреза мешавад. Ина манзара. Тамошо кунед. 7 ошона. Дар ин зал ҳамаш топлипол кардагӣ. Кухни қатӣ зала топлипол кардагӣ. Ана кун тарафи спальни мезгарем дӯстони азиз. Ипара ина спальни тамошо кунед. Ремонтро бинед дӯстони азиз. Дар инҷо ҳам курпачаву телевизорша мегирад, боқӣ монда чизе боша ҳамаш месад дӯстони азиз. Ипарадам якта оина дора, залдам якта оина дора, ҷадам якта кухнидам оина дора. Кондитсионерам дора дӯстони азиз. Спальнида кондитсионер дора, ҳамешам фаромӯш накунед. Ипара ина кухни дӯстони азиз. Кухнидам тамошо кунед. Ҳама шароитош 100%. Дар инҷо чизе боша ҳамаш месад дӯстони азиз. Ипара ина тамошо кунед. Ипара бо ина манзара ҳам хел тамошо карда мешинед. Ай боло. ин кухнида таш поли ҳамаш топлиполай. Ремонто евро ремонт шудаги дӯстони азиз. Евро ремонт. Тамошо кунед. соҳиби ин хона худошон устоай ҳамин хонара худшон ба мувофиқи дил ремонт кардагианд. Бара ина дӯстони азиз ҳаммом мешавад иса. Ҳама шароитош ҳаст. ҳама шароитош 100% ист бошад. хоҷатхона. Ина дӯстони азиз. Нархи ин хона 580 000 сомонӣ иншоалло бо савдо мешавад. Рақамҳо дар зери навор бемалол занг зада муроҷиат кунед. Манзилимон ноҳияи Ҷалолиддин Балхи, вилояти Хатнон, Калхозобод, назди бозори Баҳор, заправкаи Баҳор оил дӯстони азиз.